лаззати дунё зану дандон буд, безану дандон ҷаҳон зиндон буд. бисёр бародаро хоҳаро ман ба мегуфтанд ки ягон стоматологи хубро барои мо пешниҳод кунед. ман имрӯз стоматологи беҳтариро барои шумо пешниҳод мекунам. дар шаҳри Екатеринбург, Мичурина 212 адресшон. бовар кунед, беҳтарин духтурҳо ҳастанд ва беҳтарин таҷҳизотҳои замонавӣ доранд. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. бародарои азиз, хоҳарои азиз, чанд қадаре метавонед ин наворо подлиса кунед. шояд як хоҳар ба ҷои кор тамом мешавад, савобаш ба шумо низ мерасад. бародарое ки документ доред, патент доред, хеле завод дорем. хоҳароям бошанд, агар документатон бошад, патентон уборчистага ай бе документи ҳам мегирем. бародарои азиз, дар шаҳри Москва барои як хоҳар кор лозим домработница 40,000 ойлик ё 45-50,000 ойлик документиш мекунад. барои асос ҳозир кор ба мо ҳозир зану шоям бошам мешавад, зану шаварам кор дар шаҳри Екатеринбург, уборка сета хостел гӯем 50,000 ойлик метиҳад. ҳамонҷо як комната метиҳад, зану шавар бепул зиндагӣ мекунед. одамои хуб, пропискатонро метавонед бепул монед ҳамонҷо. ба бародарои азиз, номераи ман дар зер навор мешавад. касое ки ҳамин кор лозим аст, серьёзна коркун ҳастанд, метавонанд тамос буранд. шумо метавонед як рӯз ба 5-6 соат кор кунед, 50,000 ойлик ва фақат ҳамун чи будан накор, фақат дар сервис будан накор ки ҳамонҷо ягон одам мебиёд, мисол қабул мекунед, фақат шикасту рехти ҳамун хостел дар дасти ҳамун хоҳари ва модар мешавад. 50,000 ойлик бо дар ҳамун наздикӣ ҳамонҷо метавонед ягон халтуро ёбед, бемалол буромада кор кунед. мақсад начальникоша мешиносам, хеле одамои инсонои хуб ҳастанд, меҳрубон ҳастанд. ҳамин наворо чанд қадар метавонед подлис кунед. касое ки уборчиста лозим аст, бе документ дуғрӣ мекунем. номераи ман дар зери навор, занги шуморо интизор ҳастем. бохи дар амони Алло бошед.